السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. من تمیم هستم. من از بنگلادش می باشم. چی طور ما می توانیم قوه خاطره خود را زیاد کنیم و کارها را تیزتر انجام دهیم؟ چی طور ما می توانیم زود چیزها را ازیاد کنیم و آنها را به مدت دراز در خاطره نگه داریم؟ آیا یگان سری مخصوص وجود دارد؟ لطفاً دعا کنید که الله به من صبر بیشتر و قوه زیادتر عطا کند. خوب، چی طور خاطره را قوی کنیم؟ برای قوی کردن خاطره تکنیک‌های گوناگون وجود دارند. اگر شما در گوگل جستجو کنید، کورس‌های زیادی خواهید یافت که درباره چگونه بهتر کردن خاطره نقل می‌کنند. مثلا کورس‌های موجودند که اصول‌های خریطه‌سازی و دیگر تکنیک‌ها را استفاده می‌برند. اما من شخصاً احساس می‌کنم که بهترین راه ازیاد کردن چیزها کمک الله تعالی میباشد. در برنامه‌های تعلیمی دعوتی خود من همیشه به 3 نقطه اساسی تاکید میکنم. یکم، کمک الله. الله در سوره آل عمران آیت 160 میگوید: اگر الله شما را یاری کند، هیچ کس نمیتواند به شما غالب آید. اگر الله شما را ترک کند، پس کیست که شما را کمک کند؟ پس ایمانداران باید تنها به الله توکل کنند. اولین عامل برای موفقیت کمک الله است. به کمک الله شما نمیتوانید به موفقیت برسید. شما میتوانید موفقیت موقتی داشته باشید، اما موفقیت حقیقی و دائمی در این دنیا و آخرت تنها با کمک الله دسترس است. دوم، کوشش و زحمت. الله در قرآن در سوره عنکبوت آیت 69 میگوید: کسانی که در راه ما جد و جهد میکنند، ما راههای خود را برای آنها میکشاییم. پس اگر شما در راه الله سعی کنید و جد و جهد کنید، اگر شما جهاد را در راه الله سبحانه و تعالی انجام دهید، الله راههای شما را میکشاید. پس نقطه دوم این است که پس از داشتن ایمان به الله شما باید کوشش کنید و مبارزه برید. شما باید سخت مهنت کنید. سوم، استفاده تکنیکا. الله در سوره نحل آیت 43 و سوره انبیا آیت 7 میگوید: اگر شما چیزی را نمیدانید، از کسانی پرسید که اهل فهم و اهل علمند. برای بهتر کردن خاطره، یکم، کمک الله را طلب کنید. دوم، سخت کوشش کنید و زحمت کشید. سوم، تکنیک‌های درست را استفاده برید. باوری حاصل کنید که نیت شما پاک است و آن کاری را که میکنید تنها به خاطر الله انجام دهید و برای به دست آوردن رضایت الله تلاش کنید. در مورد خاطره نوع‌های گوناگون وجود دارند. یکم، خاطره موقتی. دوم، خاطره فوری. سوم، خاطره گذشته و چهارم، خاطره دائمی. هنگام ازیاد کردن، خواه قرآن باشد، خواه معروضه، خواه یگان مواد دیگر، زحمت سخت و وابستگی از کمک الله خیلی مهم است. بعضی آدمان می توانند چیزی را یک بار بخوانند و آن را با خاطره فوتوگنیکی خود مدتی دراز در خاطره نگاه دارند. مثلا امام بخاری خاطره فوق‌العاده داشتند. الله با آن کس چنین خاطره قوی داده بود که آن کس می توانستند چیزها را زود از خود کنند و این در خاطره آن کس مدتی دراز باقی می ماند. این کمک الله بود. اما اگر شما چنین کمک سطحی بلند نداشته باشید، شما باید سخت کار کنید. کوشش و تکرار دائمی خاطره شما را بهتر میکند. شما باید سخت کوشش کنید و زحمت کشید. وقتی که شما ازیاد میکنید، حتما یک چند مرتبه تکرار کنید. وقتی که یک چند مرتبه 5-6 مرتبه تکرار میکنید، خواه آن یک جمله باشد، خواه 2 جمله یا 3 جمله، خواه چند آیت از قرآن، خواه یک آیت، آن به خاطره شما میگذرد. اما این معلومات به خاطره موقتی شما داخل میشود. برای آنکه معلومات در خاطره شما به مدت طولانی باقی ماند، چی باید کرد؟ پس از یک چند مرتبه تکرار کردن، باز پس از نیم ساعت تکرار کنید. بعد از 2 ساعت دوباره تکرار کنید. سپس پس از 5 ساعت باز تکرار کنید. هر قدری که بیشتر تکرار کنید، آن معلومات به خاطره دائمی شما میگذرد. مثلا اگر شما برای لکسیه فردا آماده میشوید، آن را تکرار کنید. پس از نیم ساعت، پس از 2 ساعت و پس از 5 ساعت. با تکرار شما می توانید آن را به خاطره موقتی خود وارد کنید و لکسیه ها را اجرا کنید. اما اگر پس از 1 ماه یا 1 سال از شما خواهش کنند که همان لکسیه را تکرار کنید، نمی توانید، زیرا معلومات تنها در خاطره موقتی شما باقی میماند. برای آنکه معلومات به خاطره دائمی شما گذرد، شما باید آن را تکرار دائمی کنید. پس از آنکه شما لکسیه را اجرا کردید، شما باید آن را تکرار کنید.
агар шумо пас аз як моҳ боз лексия диҳед, шумо бояд дубора такрор кунед. Барои он ки маълумот қисми хотираи доимии шумо шавад, шумо бояд доимо муроҷиат кунед. ҳамин корро шахсоне мекунанд ки қуръонро аз ёд мекунанд. агар шумо қуръонро аз ёд кунед, шумо медонед ки агар қуръони пурраро аз худ кунед, шуморо ҳофизи қуръон меноманд. яъне шумо тамоми қуръонро бо қалб аз ёд кардаед. аммо агар шумо таҳлил кунед, мебинед ки аксари ҳофизон дар ҷаҳон ки миллионҳо нафаранд, наметавонанд тамоми қуръонро якбора такрор кунанд. онҳо метавонанд якчанд оят аз ёд кунанд, баъд якчанд сура, баъд як ҷуз, шояд ду ҷуз. сипас онҳо идома медиҳанд ки тамоми қуръонро 30 ҷузъро аз худ кунанд. аммо баъдан онҳо метавонанд ҷузъи аввал, дуюм ё сеюмро фаромӯш кунанд, магар он ки муроҷиат кунанд. ин аст ки чаро усулҳои гуногуни аз худ кардан мавҷуданд. агар шумо танҳо аз худ карданро идома диҳед ва хотираи гузаштаро такрор накунед, онро фаромӯш мекунед. ҳамин тариқ вақте ки онҳо якчанд саҳифа аз ёд мекунанд ва ба пеш ҳаракат мекунанд, ҳамзамон хотираеро ки дирӯз аз худ карда буданд ё як ҳафта пеш ва ё як моҳ пеш такрор мекунанд. албатта ҳар қадаре ки бештар аз ёд кунед, ҳаҷми ҷузъҳои аз худ кардашуда зиёд мешавад ва аз ёд кардани ҳама чиз душвортар мегардад. пас шумо бояд вақти худро барои аз ёд кардани оятҳои нав ва ҳамзамон барои такрори хотираи пешина тақсим кунед. ба охир мерасад вақте ки вақти такрор кардан аз вақти аз худ кардани оятҳои нав зиёдтар мешавад. агар шумо системаи дурустро истифода баред ва қуръонро пурра хатм кунед, одатан вақте ки инсон қуръонро аз ёд мекунад, наметавонад онро аз саҳифаи аввал то охирин якбора такрор кунад. ин як тасаввури нодуруст аст. албатта вай бояд муроҷиат кунад. барои он ки қуръонро пурра аз худ кунед, шояд 2 сол лозим шавад. баъзеҳо 3 сол сарф мекунанд, баъзеҳо дар 1 сол анҷом медиҳанд. ҳар қадаре ки шумо зудтар аз ёд кунед, ҳамон қадар зудтар фаромӯш мекунед. масалан, курсҳое вуҷуд доранд ки дар мактабҳо дар 2 моҳ қуръонро аз ёд мекунанд. ин имконпазир аст. аммо агар шумо дар 2 моҳ қуръонро хатм кунед ва баъд аз 1 моҳ боз такрор накунед, шумо наметавонед онро такрор кунед. пас ҳатто агар шумо қуръонро дар 2 моҳ хатм кунед, агар шумо ҳар рӯз 10 ё 12 соат вақт сарф кунед, муроҷиат карданатон чандин моҳ ё сол мегирад. ҳамин аст ки шумо метавонед қуръонро дар 2 моҳ хатм кунед ва баъд аз он чанд сол барои такрор сарф кунед, ё шумо онро дар чанд сол хатм мекунед ва баъд барои муроҷиат вақт сарф мекунед. асрори асосии хотира он аст ки шумо такрорро идома диҳед то он даме ки маълумот ба хотираи доимии шумо гузарад. акнун аксарияти мусалмонон сураи фотиҳаро медонанд, зеро сураи фотиҳа қисми хотираи онҳо шудааст. сабаб ин аст ки мусалмонҳо вазифа доранд ки ҳар рӯз 5 вақт намоз хонанд. агар шумо 5 вақт намоз хонед, шумо бояд ҳадди ақал 17 ракат хонед ва ин метавонад ба 20 ракат расад. ҳамин тавр агар шумо дар як рӯз 20 маротиба такрор кунед, он маълумот ба хотираи шумо мегузарад. агар шумо мусалмоне ки мунтазам намоз мехонад, ҳатто аз хоби нимашаб бедор кунед ва аз ӯ хоҳиш кунед ки сураи фотиҳаро бихонад, ӯ метавонад ин корро осон иҷро кунад. сабаб дар он аст ки сураи фотиҳа ба хотираи доимии ӯ ҷой гирифтааст. ҳатто дар хотираи доимӣ сатҳҳои гуногун вуҷуд доранд. баъзеашон хело амиқанд, баъзеи дигарашон на он қадар амиқ. агар шумо аз ӯ хоҳиш кунед ки шояд сураи ихлосро бихонад, мумкин аст ки ин ҳам қисми хотираи доимии ӯ бошад. сабаби ин он аст ки ӯ сураи ихлосро бисёр такрор кардааст. аммо агар ӯ як сураро масалан 1 моҳ нагузашта бошад, шояд натавонад онро дар миёни шаб аз хоб такрор кунад. аммо бо тамаркуз ӯ метавонад онро такрор кунад, зеро он қисми хотираи доимии ӯст. аммо тамаркуз лозим аст. баъзе чизҳое ҳастанд ки ӯ нав аз худ кардааст, то он даме ки муроҷиат накунад, наметавонад онро такрор кунад. пас барои ҳамин сабаб навъҳои гуногуни хотира вуҷуд доранд. ман медонам ки дар тӯли ҳаётам лексияҳои зиёд додам. ман медонам ки якчанд лексияҳо ҳастанд, шояд 5, шояд 6 лексия, ки агар шумо маро аз хоб бедор кунед ва хоҳиш кунед ки лексия диҳам, ман бе такрор кардан метавонам онро иҷро кунам. ҳатто агар дар ин лексияҳо 50 оят аз Қуръон ё 100 оят аз Қуръон бошад, ман метавонам инро иҷро кунам, зеро ин лексияҳо қисми хотираи доимии ман мебошанд. аммо баъзе лексияҳои дигар ҳастанд ки ман бояд онҳоро такрор кунам. шояд ман барои онҳо 15 дақиқа ё шояд 1 соат ё ҳатто 2 соат вақт сарф кунам. баъзе лексияҳое ки ман хело кам медиҳам, лозим меояд ки онҳоро 3 ё 4 соат такрор кунам. ҳамаи лексияҳои ман қисми хотираи доимии ман нестанд. шояд баъзе қисматҳо бошанд, аммо на ҳама чиз. чӣ қадаре ки бештар ба хотираи доимии шумо дохил шавад,
он дар саволу ҷавобҳо кӯмак мекунад. Дар саволу ҷавобҳо шумо наметавонед аз ёддоштҳо истифода баред. Шумо наметавонед дар назди худ дошта бошед, зеро саволу ҷавобҳо зинда баргузор мешаванд. ҳангоми суханронӣ шумо метавонед суханронии худро аз ёд кунед ва онро пешниҳод кунед. аммо дар саволу ҷавоб шумо намедонед ки чӣ саволҳо хоҳанд омад. масалан, ҳоло дар ин ҷо мо саволу ҷавобҳоро дар WhatsApp ва дигар платформаҳо мегирем. саволҳо аз ҷониби кормандони ман чинда, яъне филтр карда мешаванд. ҳамин тавр баъзе саволҳоеро ки қаблан ба ман расонида шудаанд, ман дидаам ва ман метавонам барои онҳо омода шавам, агар хоҳам. аммо баъзе саволҳоро ман мустақиман аз Facebook ва YouTube мегирам. ин саволҳо нав ҳастанд. одатан вақте ки мо саволу ҷавобҳоро дар ҷамъоматҳои умумӣ мегузаронем, мо наметавонем ягон саволро пешакӣ донем. мо метавонем тахмин кунем ки чӣ гуна саволҳо метавонанд омода шаванд, аммо мо намедонем. дар чунин ҳолатҳо, агар шумо якчанд лексия дошта бошед ки онҳо қисми хотираи доимии шумо бошанд, он ба шумо дар саволу ҷавобҳо кӯмак мекунад. аз ин рӯ ман ба ҳамаи шогирдонам мегӯям, ҳангоми суханронӣ аз ҳуҷҷатҳо истифода накунед. агар шумо ҳуҷҷатҳоро истифода накунед ва такрор кунед, он қисми хотираи шумо мешавад, зеро дар ҷаласаҳои саволу ҷавоб шумо наметавонед ҳуҷҷатҳоро бо худ гиред ва барои ҷавоб ҷустуҷӯ кунед. ҷавобҳо бояд аз хотираи шумо бошанд. агар шумо 50 ё 100 лексия дошта бошед ки онҳо қисми хотираи доимии шумо бошанд, баъзеашон амиқ ва баъзеашон сатҳӣ, аммо агар онҳо қисми хотираи доимии шумо бошанд, ин дар ҷаласаҳои саволу ҷавоб ба шумо кӯмак мекунад. дар мавриди формулаи хотира, якум, кӯмаки Аллоҳ. ба Аллоҳ дуо кунед ки ба шумо хотираи хуб ато кунад. аз Аллоҳ талаб кунед ки шумо чизҳоро дар ёд нигоҳ доред. шумо метавонед дар намозҳои худ дуо кунед. дуюм, меҳнати сахт. кӯшиш кунед ки заҳмат кашед, мубориза баред. ва сеюм, техника. боварӣ ҳосил кунед ки шумо доимо муроҷиат, яъне такрор мекунед. ба хотираи худ такрор карданро идома диҳед. кӯмаки Аллоҳ, меҳнати сахт ва такрор. ҳамаи ин то вақте ки он қисми хотираи доимии шумо шавад. агар он қисми хотираи доимии шумо шавад, пас метавонад дарозмуддат ва ҳатто абадӣ боқӣ монад. бо хости Аллоҳ.